ҳамдиёрони азиз салом алайкум. имрӯз 17 майи соли 2025 қарор дорем дар яке аз гелосдорҳои ноҳияи шаҳри нав. Гелосе ки дар назармон мебинем номаш гелоси валовӣ аст. валавоям меган валовӣ аст. ин гелос ҳозиам камбастагӣ аст, лекин ин гелос агар мо гардолудкунандаашро ёфта дар қабаташ шинонем, ин бисёр мебандад ана ва ниҳоят гелоси қимат ҳам мебошад. ҳоле напухтааст. вақте ман наздик шумо нишон диҳам ҳамин дарахта қисмати тагашро ина ин валавӣ мебошад. ин дугоник намешавад. Ака, сабаби амбори шуд мана. Не, вай сорчай. Сабаби бори шуд, не и касалай. Иро дуру намезанед шумо барои вай. Шумо умуман нигоҳбин намекунед. Ягон маротиба дуру мезанад ҳамина? Намезанад. Зимни, зимистон. Охи баҳору зимистон. Ана шумо да як мана азиз хуҷа. Касалавин ҷура. Инами шумо ҳозир бояд дуру зане. И бечора баргоя бин. И шумо гелосша мегиреу чи худаш чӣ гуноҳ дорад ки ина обработка намекунанд? Гелосшаку мегире 40 сум мефурӯше. ҳамдиёрони азиз, кадоме аз ҳамин ниҳолашро харидорӣ аст, валавӣ ин дар ҳақиқат як ҳафта пас пухта мерасад, як ҳафта 10 рӯз сиёҳ мешавад. Дар бозор ин 40 сум. Кадоме агар аз ҳамин харидорӣ аст, марҳамат муроҷиат кунад. Дар тобистон агар ҳозир харидорӣ кунад бо нисбатан арзон метиҳем шав. Зимистон нархи ин қимат мешавад. Баҳор марҳамат ба ман муроҷиат кунед, мо ба шумо ниҳорашро пешпардохт кунед, заказ карда мемонед, мегиред. Мана ин валаваи сердца. Самарқанда дили гав меган. Самарқандиё гова гав меган, дили гав меган. ҳозир ман ниҳолашро нишон метиҳам ба шумо. Ана ин валаваи сердца дар ҳақиқат ин қимат гелос дар бозору. Инро агар ки шумо гардолудкунанда нашинонед, нигоҳбин нағз накунед, агар ин кам мебандад, лекин дар ҳолати нағз нигоҳ кардан ин чунон зиёд мебандад ки бана ҳамин дарахт бисёр бастагӣ аст. бибинед. ҳозир ман пеш ниҳолашро мекунӣ. ҳамдиёрони азиз, ана ҳамин ниҳолҳои ҳамун гелос аст ки то тирамоҳа худо хоҳад мо коркард мекунем, ин баландиаш 1 метр мешавад. дуруст? Ман ин тарафам ҳаст. Ана ин тарафам ҳаст. кане нишон тема азиз хуҷа. ман ин азиз хуҷа аст. пайвангар ҳамин одам аст. Не, агар кадоме ки хоҳад пешакӣ заказ кунад, формировкаша болоша мепӯчем 5 занад. Леки кадоме гӯяд яктаи дарозте, яктаи дароз метем. Аз ҳозир заказ кардамона ҳамкалӣ карда метем. Азиз хуҷа, такпайванди ин чи аст? Олуча? Аз олучаи. Такпайвандаш олуча будааст. ман ҳамдиёрони азиз, ман рақамонро мемонам. марҳамат бо ман ҳамсӯҳбат шавед. ана азиз хуҷа телефон надорад, ман телефон дорам. ана барои телефони азиз хуҷаро напурсед, аз ман гиред, телефони манро пурсед. дуруст азиз хуҷа? Дуруст. Агар мерати мегира, оли ҷанобу дана. Ман фаҳмидам. Сен ҳамун гелос баъд нок дорем, нокҳои нашпотӣ. Нок нашпотӣ? Ноки нашпотӣ баъд сирхи аз тоҷикобод оригад. Сирх. Нокҳои сирх? Ноки сирх дри сафед. хай нархашро маслиҳат мекунем, ҳа? Нарша баъд суҳбат мекунем. Агар кадоме пешпардохт кунад, хай бо арзон мешавад барои гирифтани дору. бале пешпардохт кунад арзон мешавад. бале мо ба шумо кадоме биромадманда ман шумо қади ҳамсӯҳбат мешавам мебурам. вале азиз хуҷа ҷураҷон. хоб раҳмат ҷураҷон. значит ман да як бор такрор кунед. шумо гелоси валви доред. ана ин ниҳолаш бо чи ноки ноки сурх доред? тоҷикобод. нашпотӣ дорем. нашпотӣ ҳамун ғарма меган ҳавай? Аз нокҳои ғарм местодагиш дар такпайвандаш чай? нок дар нок. нок дар нок. Бале. Ҳамашон дар нок. хоб ино гелосҳо чанд солагиш намебандад? 4, 5, 6? се да кафолат метем мебандад. ноко чи? Нок нашпотӣ 5-6 5-6. амурутои сирхуш да 3 сол мебандад.
رحمت بر شما. همدارون عزیز، من با عزیز خوجا که اینقدر مهنت میکند، این زمین ها رو چقدر مهنت میکند در اینجا، یک جان تشکر میگم. عزیز خوجا جان رحمت بر شما. سلامت باشید. ما حتما نیهولو شما به خلق پیشنهاد میکنیم. سلامت باشید.